Акай ҷеҷе, салом алайкум. Акаҷон, Алайкум салом. Якумш ки таклиф мекунам, та як ҳафта пас тӯй дорум, димш как старший ягон совет мета, яка то туя чо кунам, хай чӣ ту медонӣ. Ту зан гирифтести? О, акаҷон. Эй, темаи ту тухли, биза бирай ҷа. Ака, ма шу накардестам, ку ма зан гирифтестам, хушбахтӣ нове, этап жизни ягон наба тавсиям бита, ака, чӣ кардӣ? Чӣ хели этап? Биза бирай ҷа, охи, уна пеш зангиро бира, охи. Набиёй хели тема қад пеш ма бахт. Шумо не ки хушбахтии марам намехостаен, бахило. Дада, дада, ма да пул тие, мактаб да пули парда мегам. Чӣ хели пардаози ҳама жалюзи задагиян. Э, мардак! О, Мешини рӯз дуроз дамуҷа. Биё корои хонара кӣ. Майли, занакҷон. Акай Матео, салом алайкум. Чӣ хеле Акаҷон, акумш акай ҷеҷе асабии бадай, аякаги хаташ задам, дига магазин пагазин ба сари ов намерам барои ӯ. Э, вай фақат асабияй ку. Акаҷон, туиш гуфтум, хариб хеза латтум канадам ба ин двор. О, ака, ма чӯй дорум, як ҳафта пас биё, акаҷон, ба як гапи дига, ака, как старший я совет мета, як ҳафта дорум. Совет, якумаш ҳами чӣ плани да ҳаёт дошти, ҳамаша хат биза. Дуюмаш, Юсуфҷон, ту як ҳафта дорӣ, ман надорум, братан, бигӣ. Ака, биё, биё, ҳафта тақсим кунем, каса. Коктейла, ака, ё. Коктейли думо. Сабр, акаҷон, сабр. Худо қувватат бита.